салому дуруд ба мухлисони беҳтарин дастаи дунё барселона ва канали барса тж. Президенти барса Жоан Лапорта бо рӯзноманигорон мусоҳибаи калон анҷом дод ва он ҷо Лапорта дар бораи шаҳрнома бо ширкати Spotify ояндаи барса, трансферҳои нав ва идома додани шаҳрномаҳои футболбозон сухан гуфт. Имрӯз мо муҳимтарин суханони Лапортаро аз мусоҳибааш дар видеои имрӯза бароятон пешкаш менамоем. дӯстон, марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон то ҳол давом дорад. Полша дар майдони худ Шветсияро пешвоз мегирад. уқубони сафед то марҳилаи интихобии финалӣ ба тарзи автоматӣ баромаданд. аз зардкабудон бо мушкилӣ дар дақиқаҳои иловагӣ Чехияро мағлуб сохтанд. Португалия дар марҳилаи финалӣ интизори Италия шуда буд, аммо дар асл бо Македонияи Шимолӣ рақобат мебандад. оё мақдуниҳо метавонанд боз як мӯъҷизаи дигар нишон дода аввалин маротиба дар таърихи худ ба ҷоми ҷаҳон бароянд. Тамошои ин бозиҳоро бо 1х метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барса тж. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Spotify назар ба дигар маблағгузароне ки мо айни замон дорем беҳтар аст ва аммо бояд дар назар дошта бошем ки Spotify бо дастаи шартнома васт ки дар ҳоли барқароршавӣ аст ва ин ширкат аз мо талаб накардааст ки дар ҳаятамон ягон ситораи ҷаҳонӣ дошта бошем. ин гувоҳӣ аз он медиҳад ки аз лоиҳаи мо дар ояндаи наздик хеле умеди калон доранд, ҳарчанд ки мо онро то охир ба анҷом нарасонидаем. дар шартномаи мо бо ин ширкат як банд вуҷуд дорад ки мувофиқи он мо ҳуқуқи паҳн кардани рақамҳое ки дар қарордоди мо дарж гардидааст надорем. фақат ҳаминро гуфта метавонам ки аз шартномае ки мо айни замон дорем Spotify хеле беҳтар аст. ин ширкат дар ҷаҳон бисёр машҳур аст ва ҳар яки мо дар бошгоҳ аз он истифода мекунем. ҳоло мо ба қароре омадем ки бояд ба расонаҳои хабарӣ муҳлати шаҳрнома ва маблағе ки мувофиқи он ба даст меорем ошкор насозем. кабнов низ иваз мегардад ва ба он номи ширкат илова мешавад, вале ба кадом муҳлат гуфта наметавонем. ба мо аз ҷониби ширкат хабар доданд ки паҳн шудани маълумотҳои дохилии бошгоҳ ба мо аз нигоҳи иқтисодӣ зарар мерасонад. ба ҳамин хотир дар ҷамъомади директорони бошгоҳ мо бояд хеле ҷиддӣ ин масъаларо муҳокима намоем. дар бораи идома додани шаҳрномаи Усман Дембеле мо ҳоло ягон маълумот надорем. аз ҷониби онҳо ҳеҷ кас бо мо ба алоқа набаромадаанд. Гави ва Араухо мехоҳанд ки дар Барселона баромад кунанд. мо низ мехоҳем ки онҳо дар Барселона монанд. пешниҳоди аввали бошгоҳро онҳо рад карданд. дар Барселона қоидае вуҷуд дорад ки мо ҳеҷ гоҳ дигар дар идома додани шаҳрнома маоши футболбозонро барзиёд намекунем. мо хоҳиши идома додани шаҳрнома бо Араухо ва Гавиро дорем, вале кадоме аз онҳо агар Барселонаро тарк карданӣ шаванд, мо садди роҳи онҳо намегардем. оиди Серхи Роберто гуфтаниам ки ман маҷбур шудам дар музокироти байни бошгоҳ ва намояндагони Роберто дахолат намоям. Роберторо ман махсусан қадр мекунам, зеро ӯ як ҷузъи Барселонаи машҳур дар гузашта аст. онҳо низ пешниҳоди Барселонаро оиди идомаи шаҳрнома қабул накарданд. мо мехоҳем ки мавқеи ҳардуи ҷониб ошкоро маълуму рӯшан бошад. бо Роберто мо бори дигар бояд суҳбат кунем, вале ояндаи ӯ ҳоло дар дасти агенташ аст. дар ояндаи наздик моро на камтар аз 4 трансфери нави дигар интизор аст. шумораи трансферҳои нав вобаста ба ҷароҳатҳои футболбозони мо ва муҳлати баргаштани онҳо муқаррар мегардад. вазъи иқтисодии Барселона низ дар трансферҳои нав хеле нақши муҳим мебозад. мо се нақшаи иқтисодии бузург дорем ки бояд то 30 июн амалӣ гарданд ва мувофиқи онҳо мо имкони ба имзо расонидани футболбозони навро пайдо мекунем, на танҳо агентони озодро. мо ҳоло ба муҳофизатгар, нимум муҳофизатгар ва ҳамлагарони нав ниёз дорем. ҳар як аз ин мавқеъ бояд пурзуртар гардонида шавад. мақсади асосии мо пурқувват кардани Барселона аст. мо сатҳи баландтарини маоши футболбозонро муқаррар намудем ва ҳар як футболбози наве ки ба Барселона меояд бояд маоши худро ихтисор намуда ба вазъи иқтисодии даста худро мутобиқ гардонида тавонад. пеш дар даста чунин ситораҳо ба мисли Роналдино ва Месси буданд. ҳоло бошад ситора фақат худи даста аст. мо дигар ягон коре ки ба даста зарар мерасонад анҷом намедиҳем. аз ин ба баъд лидери асосӣ ва ситораи Барселона фақат Хави аст. дар даста футболбозони ҷавон зиёданд ва дигар бозингарони пуртаҷриба ба онҳо кӯмак мерасонанд. трансферҳои нав низ зуд бо онҳо мутобиқ гардиданд. дар бораи Холанд гуфтаниям ки мо ҳеҷ гоҳ трансфере ки хилофи нақшаҳои Барселона аст ва борои даста зарари иқтисодӣ мерасонад амалӣ намегардонем. мақсади мо ситораҳои ҷавонӣ
ҳаминро ба имзо расондан нест, балки «Барселонаро» барқарор кардан аст. афтодан аз Лигаи Чемпионҳо ба мо зарари калон расон, вале ҳоло ҳам мо Лигаи Аврупоро дорем. ҳамин тавр не? ягона чизе ки ба мо ҳоло таъсир расон ин аст ки мо мутаассифона мавсими арзанда ба мухлисонамон нишон дода натавонистем. дар мавсими оянда низ шояд мо зарар бинем, вале шурӯъ аз мавсими 2023-24 «Барселона» бояд ҳамчун топ даста баргашта беҳтарин бошгоҳ дар тамоми Аврупо гардад. дӯстон, ин буд интервюи калони Жоан Лапорта оиди футболбозон ва ояндаи «Барселона». шумо мухлисон оё аз кору фаъолияти президенти даста қаноатманд ҳастед? андешаҳои худро дар комментария нависед. дар ҳама ҳолат «Барселонаро» дӯст доред ва канали «Барсатиҷи»ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.